Дуруд ба дӯстони азиз, ба мухлисони гӯштини самбо ва хусусан нафароне ки таваҷҷӯҳ ба барномаҳои варзиши телевизиони варзиш доранд. Дар мактаби маҳорати олии варзиш оид ба намудҳои гӯштин чемпионати мамлакат дар риштаи самбо баргузор гардид ва паҳлавонони беҳтарини шаҳру навоҳии мамлакат албатта боз ҳам дар рӯзи дуввум қувваозмоиҳои ҷолибро манзури мо карданд. Ва яке аз инҳо ҳоло як чеҳрае ки боз ҳам барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон Ҳамроз Раҷабов аз вилояти Суғд аст ки бо хилъати сурх рақобати дуюми худро бо Муҳаммадшоҳ Алиев оғоз кард. Як партофт ҳам хеле ҷолиби таваҷҷӯҳ буд, 4 имтиёз аст. Бархе аз он доварон ки албатта дар нимаи чап буданд, инро ҳам бо ҳисоби техникӣ ё афзали бештар пирӯзӣ донистанд ва акнун бале 4 имтиёз. Довари марказ ва Хуршед Ҳукуматов довари кунҷин гуфтаҳоро тасдиқ карданд ва Ҳамроз Раҷабов айни ҳол таҳти роҳбарии Фаридун Устопиров тамрин мекунад ва Сония Санҷе ки алон дар нимаи чап боз ҳам бо истифода аз ин фурсат ба Ҳамроз Раҷабов тавсия медиҳад. Ҳамроз дар дидори аввал ёдовар мешавем ки Ҳақназар Назаровро дучори шикаст кард ва баъдан ҳам ба даври дигар роҳ ёфт ва Муҳаммадшариф Алиев аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ дар даври аввал озод буд. Ҳоло мушоҳида мегардад ки як лаҳза, як фурсате ки боз ҳам Ҳамроз Раҷабов афзалии ҳунари худро дубора нишон медиҳад. Алон дар ин зергурӯҳ албатта боз он чеҳраҳо ба монанди Ҳақназар Назаров, боз ҳам Мақсудулло Зоидов, боз Забир Ҷумаев, Абдуқаюм Додарбеков, Акрамҷон Садиров, Рустам Хоҷаев ва Шамъун Мирзоев ҳам номнавис буданд. Ҳоло ба тадриҷ имкон дорем ки боз ҳамин чеҳраҳоро ҳунарашонро ҳам манзури шумо кунем ва Муҳаммадшоҳ Алиев ҳоло мушоҳида мегардад ки дар қиёс бо ҳунари худе ки қаблан гуфтем паҳлавони вилояти Суғд Ҳамроз Раҷабов истеъдодаш он қадар қобили таваҷҷӯҳ нест. Ҳамроз талош мекунад дар радифи амалҳои ҷолибаш ки инҷо боз ҳам огоҳӣ дода мешавад ба паҳлавони дастаи Душанбе 2 ки хилъати кабуд дорад. Рақобати дуюмро ҳам Ҳамроз аллакай хеле хуб оғоз кард. Инро дар рафти мубориза боз дубора ин паҳлавони шӯҳратёри на танҳо Суғд балки Ҷумҳурии Тоҷикистон собит месозад. Боз ҳам як талоши дигари Ҳамроз, аммо дар муқовимат имрӯз ҳам ҳарифи ӯ истодагарӣ кардан наметавонад ва инҷо ҳам бештар дар ҳолати дифоъ қарор дошт. Танҳо як муборизае ки бурд алон он қадар хуб ҳам ҳунарнамоӣ карда натавонист. Албатта аз бинандаи закӣ ки мо инҷо чун баён кардем дар радифи амалҳое ки хеле бештару ҷолибтар буд, мо маъзарат мехоҳем ки албатта боз ҳам ҳангоми муаррифӣ албатта набудани боз ҳам сурат маҷлис то андозае барои мо мушкилӣ эҷод кард. Ва ин паҳлавон Мақсудулло Зоидов аст ки чун қаблан дар бораи ҳунарнамоии ин варзишгар ҳарф зада будем ки дар чемпионати шаҳри Душанбе хеле хуб ҳунарнамоӣ кард ва баъдан ҳам муваффақ шуду ҳаққи ширкат ба ин мусобиқотро пайдо намуд. Ва Муҳаммадшоҳ Алиев аллакай аз Ҳамроз Раҷабов чун гуфтем ки қаблан шикаст хӯрда буд ва баъдан ин даври сеюмро мо манзури шумо карда истодем ки Ҳамроз аллакай Ҳақназарро шикаст дод ва Муҳаммадшоҳ Алиевро ва баъдан дар даври сеюм алон дар сабқати 4-1 ниҳоӣ айни замон қарор доранд ҳарду паҳлавон. Мақсудулло ин паҳлавон ҳам аз шаҳри Душанбе аст, Муҳаммадшо Алиев ҳам аз шаҳри Душанбе буд. Танҳо ин ҷо тафовут ки дар дидори дуввум Муҳаммадшо шикаст хӯрд ва баъдан ин нокомӣ ҳоло ҳам Зоидовро фарогир аст. Яъне дар мубориза бо Ҳамроз Раҷабов паҳлавонони Душанбе шаҳр тоб оварда натавонистанд ва акнун 1.5 дақиқаи дигар бо ҳисоби 5-0 Ҳамроз пешсаф аст. 4 имтиёзаш ҳамон партофти дақиқаи аввал буд ва як имтиёзи дигараш аз ҳисоби ба даст оварда ҳамлаҳои бештараш ва иштибоҳи Мақсудулло Зоидов ки аз огоҳӣ ба танбеҳ табдил ёфт, ки ин дар гӯштини самбо як имтиёз ба варзишгари ҳариф дода мешавад ва бо ҳамин тартиб Ҳамроз Раҷабов айни ҳол 5 имтиёз дорад. 3 холи дигарро ҳам агар ба даст оварда тавонад, он гаҳ ғалабаи софро соҳиб шуда метавонад. Ой-ой-ой, хеле имконпазир буд. Ҳаракати хеле беҳтарро ҳам Ҳамроз анҷом дод. Барандаи мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи самбо, медали биринҷӣ, албатта ин ҳам дастоварди шоён аст барои Ҳамроз ва дар радабанди соли қаблӣ мақоми 16-умро миёни ҳамтоёни худ дар ҷаҳон ишғол мекард. Албатта боз ҳам натиҷаи мусобиқоти соли сипарӣ гардида инҷо ҳам вобастагии бештар дорад. Ва акнун танбеҳ ки ба варзишгари хилъати кабуд дошта дода шуд, ин ҳам дар баробари ин огоҳӣ боз ҳам Ҳамроз соҳиби имтиёз гардид. Барои Ҳамроз кофист ин натиҷа ки албатта вақт сипарӣ гардад. Ба ҳамон сонияҳои охир ҳам таваҷҷӯҳ мекунад ки вақтро ҳам кашол диҳад, чунки медонад ки аллакай боз ҳам рақобатҳои дигар, зӯрозмоиҳои аз ин ҳам мураккаб Ҳамрозро дар пеш аст. Паҳлавони вилояти Суғд бо ҳамин тартиб бо ҳисоби 6-0 дар ин дидор ғалаба ба даст овард ва Зоидов Мақсудулло бошад аз натиҷаи ин давр бенасиб гардид. Ин паҳлавони Душанбешаҳр дар дидори аввал озод буд Зоидов ва дар рақобати дуюм боз ҳам бо Ҳамроз Раҷабов рӯбарӯ гардид. Таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба муаррифии дигар ба паҳлавононе ки албатта боз ҳам инҷо дар даври аввал озод буданд. Инҳо Абдуқаюм Додарбеков аз дастаи Душанбе 2, боз ҳам даври сеюмро дӯстони азиз рақобати паҳлавонони мамлакатро манзури шумо мекунем. Акрамҷон Садиров ин намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аст ва Рустам Хоҷаев паҳлавони дастаи Душанбе 1 ки ин варзишгар хилъати кабуд дорад. Дақиқаи аввал инҷо ҳам барои Акрамҷон беҳтар оғоз гардид. Ин буд ки аллакай паҳлавони шаҳри Душанбе Рустам Хоҷаев огоҳӣ гирифт. Ҷуръати Акрам аллакай аз дақиқаи аввал бар ало аён аст. Ин имтиёз ҳаст, албатта 2 хол. Ман фикр мекунам ин ба 2 имтиёз баробар ҳаст. Албатта дар табло инро хоҳем дид баъди чун лаҳзае ки албатта инҷо ҳам доварро, бале, 2 имтиёз акнун довар ба партофи Акрамҷон баҳогузорӣ кард. 2-0 дар дақиқаи аввал паҳлавони ноҳияи Ванҷ аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон хеле ҳам як ҳаракат, як лаҳзаи ҷолибро ҳам айни муддао истифода карда тавонист. Дар чемпионати мамлакат рӯзи дуюм албатта боз ҳам вазнҳои 82, 90, 100 ва ҷамъи 100 кило ба майдон омаданд. Ҳоло боз ҳам як ҳаракати дигари Акрам хеле беҳтар буд, аммо дар ин маврид боз Рустам Хоҷаев ҳам хуб дифоъ кард ва ҳам Акрам ба ҳамон нуқтаи муҳим, ба ҳамон самте ки хеле боз остини ҳарифро доштан ё тартиби дурусти рақобатро. Хеле ҷолиб, ин ҳам 4 имтиёз аст фикр мекунам. Бале, довар акнун 4 хол ба паҳлавони ноҳияи Ванҷ боз ҳам нишон дод, ки дар ҳақиқат ин талошаш ҳам самарабахш буд. 6-0. Акрам Садиров, ёдовар мешавем, дар даври аввал Акрам Садиров озод буд ва Акрамҷон Садиров боз ҳам дар даври дуюм Абдуқаюм Додарбековро аз дастаи Душанбе 2 ки муаррифӣ шуд, ӯро ҳам шикаст дод ва ба даври сеюм роҳ ёфт. Рақобатҳои 4-1 ниҳоиро айни замон мо манзури шумо намуда истодаем, бинандагони азиз, ки дар чемпионати мамлакат теъдоди иштирокчиён дар ин вазн нисбат ба вазнҳои гарон андаке бештар буд. Барои Акрам 2 имтиёзи дигар зарур аст, ки пеш аз муҳлат, пеш аз хотимаи вақт даст боло гардад. 6 хол дорад. Рустам Хоҷаев ҳаракаташ он қадар мавриди таваҷҷӯҳ нест ба ростӣ. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки таҷрибаи Рустам паҳлавони хилъати кабуд дошта камтар аст ва банду услуби гӯштини самборо он қадар аз мураббиёнаш наомӯхтааст. Аммо дар ин маврид ҳам ва дар хусуси амалҳои партерӣ, истифодаи он ҳаракатҳое ки хеле ҳам мусоиданд барои ҳатто ҳисоби бузурги техникӣ, паҳлавонони мо танқисӣ мекашанд. 1 холро акнун Рустам Хоҷаев соҳиб гардид баъди ин ҳаракати охиринаш. Як партофти 2 имтиёзаро ҳам агар Акрамҷон Садиров анҷом медод, аллакай дар оғози дақиқаи сеюм ғалабаи пурраро ба даст оварда метавонист. Ҷоизадорони мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон, Осиё, чемпионҳои чандкаратаи мамлакат ҳам дар ин мусобиқот ширкат доштанд. Огоҳӣ ба Акрамҷон Садиров, ки аз майдон берун шуд, дар сурати ба танбеҳ табдил ёфтанаш аллакай Рустам Хоҷаев 1 холро ба даст хоҳад овард. Боз ҳам дубора таваҷҷӯҳ мекунем, ки Рустам боз дар ҳолати хеле хуб аст. Имконияти Рустам акнун дар дақиқаи сеюм беҳтар шуд. Акрамҷон Садиров гӯштин намегирад, андаки ақибнишинияш ҳам бале доварро бетараф намегузорад. Танбеҳ ва ба паҳлавони хилъати кабуддошта Рустам Хоҷаев 1 холи дигар тақдим мегардад. 2 имтиёзе ки Рустам гирифт аз ҳисоби ҳамон як ҳаракат дошт ва имтиёзи дуюмаш аз ҳисоби танбеҳи Акрамҷон Садиров аст. Қоидаро бояд риоя кунанд. Ин тартиби дурусти камарбанд, боз ҳам хилъат ва риояи албатта боз ҳам қоидаи гӯштини самбо барои ҳар як паҳлавон инҷо чун обу ҳаво зарур аст. Ҳаракати Акрам, аммо муваффақ нашуд. Акрам дар ибтидо хеле хуб ҳунарнамоӣ кард ва баъдан акнун зуд-зуд ба хатогӣ роҳ медиҳад. Огоҳиаш ба танбеҳ табдил ёфт. Агар боз ҳам довар танбеҳи дуюмро ишора кунад, он гаҳ 2 холро боз ҳам Рустам Хоҷаев ба даст хоҳад овард. Як ҳаракати дигари Акрам хастаҳол шуд ба ростӣ. Ҳам Акрам ва ҳам ҳарифи ӯ Рустам Хоҷаев, аммо ҳуҷумҳои Рустам андаке афзалтаранд ба ростӣ. Ва довар инҷо ҳам таваҷҷӯҳ мекунад, ки камарбандро тибқи ҳамон дастур бояд ки ба таври мушаххас кӯтоҳтар, бале, ана ҳамин тартиб. Ва худ Акрам инро намехоҳад. Аллакай 2 бор ҳам амалеро нишон дод, ки он қадар боз ҳам 1 имтиёз ҳаст фикр мекунам. Бале, Довар андаке саросима шуд, дар ибтидо дасти ростро нишон дод ва баъдан ҳамон китфи чапро, ки кабуд аст, яъне бо ишораи ҳамон паҳлавонон аст. Як ҳаракати хеле беҳтар ҳам буд, ба як имтиёз баробар ҳаст. Бубинед, ки дар дақиқаи охирин андаке боз ҳам ҷуръати Рустам Хоҷаев бештар гардид, 4 хол ба даст овард. Акрам талош мекунад, ин усули сари китф нест. Ин чӣ усул аст, ба ростӣ маълум нест. По дар ҳаво, як бо истилоҳе ки ҳамин сухан ҳам як мавқеъ ва ҷои худро ҳам дорад, ҳаракатҳои по дар ҳаво дорад Рустам. Мадарад Акрамҷон Садиров, паҳлавони ноҳияи Ванҷ, ақибнишинӣ мекунад. 39 сония, ин хеле вақти бузург аст. Агар як лаҳзаи дигар Рустам як партофти ду имтиёза анҷом диҳад, бале, танбеҳ 2 хол ба паҳлавони хилати кабуд дошта Рустам Хоҷаев дода шуд, чунки Акрам вақтро кашол медиҳад ва аз майдон мегурезад. Бубинед ин ҳаракатҳое ки албатта инҷо боз ҳам имтиёз нест. Рустам хеле ҷуръат кард ба ростӣ. Ин ҳама баъди дақиқаи сеюм ба вуқӯъ пайваст. Баҳси довар ба хотири ҳамон партофти ҳаракати охирино, чӣ гунае ки бояд ҷиддӣ назорат кунад. Бисёр хастаҳол аст, рост истода гӯштин намегирад. Танбеҳи дуюм дорад, дар сурати танбеҳи сеюм аз майдон хориҷ мешавад. Ҳатто агар ҳамон сонияҳое ки хеле кам боқӣ мондааст. Ҳаракати Рустам хеле беҳтар шуд. Боз ҳам Акрамҷон як кӯшиши дигарро мехоҳад, ки ба самар анҷом диҳад, муваффақ намегардад. 11 сония. Рустам бошад бисёр талош дорад. Паҳлавони ноҳияи Ванҷ хаста шуд, ҳарчанд довар даъваташ мекунад, ки наздик ба марказ бошад. Бубинед ҳаракатҳое дақиқ инҷо. Албатта боз довар метавонад ки албатта нуқтаи ниҳоӣ, хулосаи ниҳоии худро ҳам дар ин ҷараён барорад. Ва дар бораи албатта имтиёзҳо гуфтем, ки ибтидо ҳам огоҳӣ низ, огоҳиҳо ҳам, ки аввал огоҳӣ, баъдан танбеҳ, сипас дуюм танбеҳ. Гӯшти нагирифтани Акрам дар ин ҷараён андаке баҳси доваронро ҳам ба миён овард. 5 сонияи дигар боқӣ мондааст. Ҳатто довар метавонад, ки инҷо ҳам танбеҳи навбатиро диҳад. Ин албатта хотимаи кор хоҳад. Бисёр ҳолати нигаронӣ аст барои Акрамҷон Садиров, паҳлавони ноҳияи Ванҷ, ки дар ибтидо бисёр ҳам ғайрату ҷуръату матонаташ беҳтар буд. Ва Хуршод Ҳукуматов, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ, довари кунҷӣ буд ва ин довари ҷавоне, ки дар маркази майдон ҳакамӣ мекунад, ба ростӣ дар майдонҳои бо шукӯҳи гӯштини самбо ин падидаро мо ба ростӣ надидаем. Ва акнун боз ҳам доварони ҷавон тарбия меёбанд. Биё таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба 5 сония. Хулосаи довар, ки инҷо бояд танбеҳи охиринро медод, аммо чунин нашуд. Гӯштин гиранд. Охирин лаҳза ин чӣ гуна гӯштингирӣ аст, ин чӣ ҳолат аст? Дақиқ довар ҳақ дорад, ки танбеҳро диҳаду Акрамҷонро аз майдон хориҷ кунад. Ин фикри банда аст, чунки бо ин тартиб, бо ин тарзи гӯштингирӣ албатта дар майдонҳои сатҳи байналмилалӣ ба ростӣ ана ҳамон танбеҳи навбатӣ ё хориҷ кардани ин паҳлавон, фикр мекунам, аз истисно дур нест. Ба мушкилӣ Акрамҷон Садиров дар ин дидор ғалаба ба даст овард ва ба даври ниманиҳоӣ баромад. Акнун бо паҳлавони хеле маъруфи кишвар Ҳамроз Раҷабов дар вохӯрии ниманиҳоӣ дидор анҷом медиҳад. Ин паҳлавон Хусрав ном дорад. Аламов ин варзишгари шаҳри Ваҳдат аст. Кароматулло Ҳакимов ин паҳлавони қоматбаланди хилъати кабуд дошта дар вохӯрии ниманиҳоӣ вазни то 82 кило бо варзишгари шаҳри Ваҳдат нерӯ месанҷад. Хусрав Аламов то ин муддат дар дидори аввал Суруш Каримовро Хусрав шикаст дод. Баъдан Хосабек Хосабеков, ки дар даври аввал озод буд, бо Хусрав Аламов дар марҳилаи дуюм рақобат кард. Аламов боз ҳам Иззатуллои Давлатмандро, паҳлавони Кӯлобшаҳрро ҳам дучори шикаст кард ва ба вохӯрии ниманиҳоӣ роҳ ёфт. Огоҳӣ гирифт варзишгари хилъати сурх дошта ва Кароматулло Ҳакимовро баросӣ мо дар мусобиқаҳои гӯштини ҷудо бештар медидем ва дар гӯштини самбо ҳам ҳоло мубориза мебарад ва мехоҳад ба қатори ҳамон беҳтаринҳои сегона шомил бошад. Хусрав бисёр ҳам як ҷиду талошаш боз ҳам бо суръаттар шуд. Қоматаш паст аст, аммо бисёр ҳам усулҳои хубу беҳтарро ҳам медонад. Огоҳӣ гирифт паҳлавони хилъати кабуд дошта қаблан ва баъди танбеҳи аввал аллакай як холро Хусрав Аламов ба даст овард аз ҳисоби хаттогиҳои пайдарпайи Кароматулло Ҳакимов. Кароматулло мехоҳад ба фосила таваҷҷӯҳ кунад, аммо эҳтиёткорона ин корро анҷом медиҳад, чунки бисёр суръати тези нерӯсанҷӣ дорад Хусрав. Хуршед Ҳукуматов боз ҳам ишора дорад, ки рақобат идома меёбад. 1-0 аз ҳисоби ҳамон хаттогии Кароматулло Хусрав соҳиби имтиёз гардид. Ва агар таваҷҷӯҳ кунем Кароматулло чӣ? Кароматулло дар даври аввал озод буд. Боз ҳам амалҳои партерӣ аз ҷониби Кароматулло инҷо хуб истифода намешаванд. Кароматулло дар даври аввал озод буд. Ин варзишгар дар даври дуюм Навҷавон Муллоевро, паҳлавони дастаи Душанбе дуро мағлуб кард ва баъдан ҳам Муҳаммадҷон Зоидовро ҳам дар даври сеюм шикаст дод ва ба ин марҳила роҳхат гирифт, ба марҳилаи ниманиҳоӣ. Се дақиқа пушти сар шуд. Ҳамоно ҳар ду паҳлавон ҳам аз якдигар имтиёзи заруриро ба даст наоварданд, ба истиснои он огоҳӣ ва танбеҳи Кароматулло. Ва акнун боз ҳам Хусрав Аламов огоҳӣ мегирад. Ин корро агар дубора такрор кунад, боз ҳам ба танбеҳ табдил хоҳад ёфт. Усули сали китфро андаке бо суръат истифода кард, аммо боз ҳам чаро аз амалҳои партерӣ баҳравар нестанд паҳлавонони мо? Ин хеле суолест, ки посух металабад. Баробари афтидан аллакай руҷӯъ барои идомаи нерӯсанҷӣ дар ҳолати партерӣ надоранд. Ин мавзӯи доғи рӯз аст, ин проблемае маҳсуб меёбад, ки сари ин масъала бояд ки худи федератсияи гӯштини самбо ва ситоди мураббиёни мунтахаби самбои кишвар ва дар маҷмӯъ собиқадорону устодони варзида бояд фикру андешаҳои дақиқ дошта бошанд ва дар ҷараёни тамринҳо ба ин самт мароқи бештар зоҳир кунанд. Дар чемпионати самбо дар ҳудуди Кишвар албатта дар мусобиқоте ки баргузор мегардад, ин як нав албатта сарфи назар кардани амалҳои партерӣ шояд андаке дарднок ҳам набошад, аммо берун аз Тоҷикистон бисёр ин масъала масъалаи ҷиддӣ аст. Ва таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам ба ҳаракатҳо, боз ҳам ба кӯшишҳои бештари Хусрав. Аммо Кароматулло дар ин ҷода ҳам муваффақ нашуда бошад, аммо бисёр ҳам як муборизаро ҳам баъд аз афтидан фишорро ҳам ҷиҳати ба миён овардани ҳолати тахтапушт пурзуртар кард, комёб нашуд. 0-1. Ин ҳам аз танбеҳи Кароматулло Ҳакимов ба даст омад ин имтиёз барои Хусрав Аламов. Ҳолате нест ки боз ҳам дубора довар таваҷҷӯҳ кунад ба ҳамон лаҳзаи ба тахтапушт нигоҳ доштан. Аз рост паҳлавонон қуввозмоиро идома медиҳанд. 8 7 6 5 4. Акнун бисёр ҳам Хусрав руҷӯъ дорад барои идомаи мубориза ва бо ҳамин тартиб бибинед ки тақдири рақобатро танҳо танбеҳи аввали Кароматулло ба нафъи Хусрав Аламов ҳал кард ва Хусрав аввалин шуда ба марҳилаи ниҳоии вазни то 82 кило роҳхат гирифт. Ҳамрозро ҳунарашро дидем. Барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи самбо ва дар ноҳияи Ҷаббор Расулов таҳти роҳбарии Фаридун Устопиров, усто Устопиров тамрин мекунад ва баъдан ҳам дар чемпионати Осиё натиҷаи беҳтарро ҳам ба даст овардааст ва хеле чеҳраи саршинос дар ин вазн дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар риштаи гӯштинии самбо маҳсуб меёбад. Паҳлавони ноҳияи Ванҷ Акрамҷон Садиров хилъати кабуд дорад. Ин ду варзишгаре ки ғалаба ба даст оварданд ва акнун дар ин марҳила ҳоло кадоме комёб мегардад ба даври финалӣ мебарояд. Акрам бисёр ҳам хуб талош варзид, ба ҳар ду ҳам имтиёз дода шуд. Бале, як холиро инҷо ибтидо андаке иштибоҳ буд. Бале, ин имтиёз ба Акрам мансуб буд. Бале, чун як ҳаракати беҳтарро ҳам, аммо дар табло инҷо ҳам андаке худи мутасаддиён ҳам ба саросимагӣ роҳ доданд. Ибтидо имтиёзро ба паҳлавони хилъати сурхдошта нишон доданд, ҳолон ки Акрамҷон ҳам аввалин шуда амали беҳтарро ҳам иҷро кард. Акрам боз ҳам ин маротиба огоҳӣ гирифт. Дар маркази майдон бояд рақобат кунанд. Албатта ин ҳам мадди назари худи доварон аст. Як ҳаракати хеле ҳам сатҳӣ касбӣ буд, аммо боз аз майдон берун довар инҷо ҳам ягон ишорае ҳам накард. Бале, агар ҳамон бисёр ташаббускории Ҳамроз Раҷабов дар маркази майдон ба назар мерасид, хеле беҳтар буд. Ҳамроз рақобатро бохта истодааст. Дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ вазни то 82 кило дар вохӯрии ниманиҳоӣ аст. Ин маротиба ҳам Ҳамроз як кӯшиши дигар кард, муваффақ нагардид. Дар хусуси тай намудани роҳи мубориза то ин марҳилаи ниманиҳоӣ метавон як бори дигар ҳам ёдовар шуд ки Ҳамроз Ҳақназар Назаровро дар даври аввал шикаст дод. Муҳаммадшоҳ Алиев ҳам ҳарифи даври дуюми ин паҳлавони ноҳияи Ҷаббор Расулов буд, ки ба шикаст дучор гашт. Баъдан ҳамроз боз Мақсадулло Зоидовро мағлуб кард ва бо ҳамин тартиб рақобати чоруми худро инҷо идома медиҳад. Огоҳӣ дошт Акрамҷон Садиров, танбеҳ гирифт. Аз ҳисоби танбеҳ акнун боз натиҷа баробар шуд. Ҳамроз ҳам соҳиби як имтиёз гардид. Ҳамроз ин маротиба ҳам акнун ҷидду ҷаҳдаш бештар доштани пои ҳариф, ҳаракатҳое ки дар гӯштини самбо хеле ҳам роиҷанд ва бо ҳамин тартиб метавонад ки ҳамроз малакааш, ҳунараш нисбат ба дигарон фарқкунанда бошад. Ай, чӣ гуна ҳолате ки инҷо ҳам садои ҳуштак баланд мегардад. Фикр мекунам бисёр ҳам олӣ буд, бисёр ҳам олӣ буд. Довар ҳаққи иштибоҳ надорад баросӣ дар ин ҷараён, чунки як бори дигар ҳам ин амал ба вуқӯъ пайваста буд. Баростӣ як бори дигар ҳам ҳамроз ана ҳамин тартиби нерӯсанҷиро манзури мо кард. Хуршед Ҳукуматов инҷо ҳам боз назари довари кунҷиро ҳам ба ин навбат мегирад. Бале, чунин ҳам бояд бошад, чаро не? Бисёр ҳам ҳамроз инҷо акнун баҳси доварон боз ба миён омад. Фикри банда ки бароси ин ҳамон имтиёзи хеле арзанда ва шоёни таҳсин ҳам ҳаст, ки ин усул то ҷое мо медонем аз ҷониби Ҳамроз Раҷабов бисёр ҳам дар сатҳи баланд истифода мегардад, на дар чемпионати Тоҷикистон, балки дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон ҳамин чеҳра, бале, воқеан ҳам ҳалолаш буд. Ва ин партоб билкул ана ҳамон тартибе ки гуфтем ҳисоби техникии бузург аст, ки аллакай 8-0 ҳатто ҷои гуфтугӯ ҳам нест. Бисёр ҳунари ҷолиб ва ба осонӣ ҳамроз бетаваҷҷӯҳ мекунем бори дигар ба ҳамин амал, ба ҳаракатҳои паҳлавонон дар идомаи мубориза. Бисёр албатта як лаҳза, як фурсати ҷолибро манзур кардем. Суруш Каримов, ин паҳлавони вилояти Суғд, ба майдон баромад. Хосабеков тибқи қоида бояд бо ин варзишгар нерӯ месанҷид, аммо ба майдон набаромад ва Суруш бидуни мубориза инҷо даст боло гардид. Ҳақназар Назаров, паҳлавони шаҳри Ҳисор, хилъати кабуд дорад ва акнун ин маротиба дар сабқати тасаллобахш бо Алиев Ҳақназар ҳоло қувваозмоӣ хоҳад кард. Муҳаммадшоҳ Алиев. Муҳаммадшоҳ аз Ҳамроз Раҷабов шикаст хӯрд, 4 имтиёз. Ба тахтапӯш нигоҳ доштан ғалабаи софро барои паҳлавони шаҳри Ҳисор таъмин хоҳад кард. Яъне 8-0 дар гӯштини самбо ин ғалабаи соф аст. Ҳақназар аз уҳдаи кори худ дар амали партерӣ ҳам мебарояд, ҳарчанд ки таҷриба надорад аз он доштани ҳариф инро пайхас мекунем, аммо инҷо бароси камтаҷрибагии Муҳаммадшоҳ Алиев бештар ба назар расид. Ҳақназар Назаров акнун дар даври тасаллобахш ҳам ғалаба ба даст овард ва ин паҳлавон боз ҳам дубора ба майдон хоҳад омад. Бори дуввум ҳам Суруш Каримов ба майдон баромад. Ин дафъа Хосаббек Хосаббеков неу Иззатуллои Давлатманд ҳам ба майдон наомад ва бо ҳамин тартиб Суруш Каримов бидуни мубориза даст боло шуд. Муборизаи паҳлавонон акнун боз ҳам дар даври баъдӣ, чун барои дарёфти албатта зинаҳои ифтихорӣ инҷо ҳам заминаи дигар мавҷуд аст. Паҳлавон бояд ки ду бор андари майдон гардад. Он паҳлавони нокоми даври аввале ки ҳарифаш ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ меёбад. Маҳз тавассути ана ҳамин восита Ҳақназар Назаров ҳаққи ширкат дар ин сабқатҳоро пайдо намуд. Ҳаракати Ҳақназар Назаров инҷо ҳам ғайриқоида аст, чи ки довар ишора мекунад. Огоҳӣ мегирад Ҳақназар бинобар сабаби аз сари остин нодуруст доштани ҳариф. Бисёр ҳам сатҳи баланд партофти Ҳақназар Назаров инҷо ҳам бо ҳисоби техникӣ 8-0 аст. Ҳақназар дар ин дидор ғалаба ба даст овард ва Мақсудулло Зоидов, ки чун мо қаблан гуфтем, дар идомаи муборизаҳо ин паҳлавон ҳам дигар тоб овардан натавонист ба ҷуръат ва матонати паҳлавони шаҳри Ҳисор. Бармегардем албатта боз ҳам ба сурат маҷлиси баъдӣ, яъне ба вазни дигар. Дар вазни то 90 кило инҷо ҳам паҳлавонон зиёд буданд ва чун таваҷҷӯҳ мекунем ки муборизаи варзишгарон боз ҳам дучанд мегардад. Дар вазни то 100 кило алон паҳлавонон ба майдон баромаданд. Ҳоло вазни 90 килоро баъд аз чанд лаҳзае ки мо ҳамон марҳилаҳои асосиро ба шумо манзур хоҳем кард. Азимҷон Бегиҷонов, паҳлавони дастаи Душанбе 2 бо хилъати сурх аст. Мақсуд Суҳбатов аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо яктаки кабуд, ки як имтиёзро ҳам ба даст овард Мақсуд. Бегиҷонов Азимҷон дар вохӯриҳои қаблӣ дар чемпионати шаҳри Душанбе ҳунарашро ҳам дида будем, аммо инҷо ба хатогӣ роҳ дод. Ҳоло танҳо як дақиқа аз вақти асосӣ пушти сар шуд. Ин варзишгар боз ҳам то ҷое медонем таҷрибаи беҳтари мусобиқаҳои ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистонро дорад. Аз боло доштан барояш бисёр ҳам мусоид аст, бисёр ҳам мусоид аст. Як имтиёз фикр мекунам. Бале, акнун доварро инҷо ҳам мебинем ки боз ҳам ба паҳлавони хилъати сурх дошта ҳам як хол медиҳад. Баробарӣ ба миён омад дар дақиқаи дуюми мубориза. Дар вазни 100 кило баросӣ муддаиён камтар буданд нисбат ба вазни 82 кило дар рӯзи дуюми чемпионати кишвар. Азимҷон боз ҳам вақте ки аз боло медорад, агар камарбанди ҳарифро ҳам боз кӯтоҳ ҳакак дораду, боз дар ин ҷараён ҳам ҳаракатҳояш ҳам беҳтар мешаванд. Амалҳои партерӣ аз қоидаҳои амалҳои партерӣ андаке бархурдор ҳаст. Ҳоло имкон дорад дар ин ҷараён ки боз паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро дучори мушкилӣ кунад. Аммо Собир Сулаймонов, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ, сармураббии мунтахаби наврасони самбои кишвар, инҷо ҳам ишора мекунад ки боз рақобати паҳлавонон аз рост ҷараён гирад. Азимҷон Бегиҷонов қомати баландаш имконпазир аст. Боз ҳамон лаҳзаи дигарро бибинед ки бале, як холи дигарро ҳам Азимҷон ба даст овард. 2-1. Мақсуд раҳоӣ меҷӯяд аз ин вартаи мушкилии партерӣ. Инро ҳам довар хуб эҳсос мекунад. Вақте ки амал самаранок нест, довар ҳам ҳақ дорад ки садои ҳуштакро баланд кунад ва боз ҳам паҳлавононро ба ҳолати аввала баргардонад. Яъне аз рост боз нерӯсанҷии варзишгарон ҷараён гирад. Азимҷон Бегиҷонов ин маротиба ҳам боз бубинед ки андаке ҷуръаташ хуб нест, ду холро ҳам аз даст дод. Ҳоло 2-3 паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мақсуд Суҳбатов пешсаф шуд. Ана ин партофт ҳам ба 2 имтиёз баробар аст. 4-3. Азимҷон Бегиҷонов дар ин раванд хеле ҳам авҷи ҳунари худро нишон дод, боз ҳам суратафзоиро мавриди назар қарор дод ва тавонист ки инҷо ҳам на танҳо баробарӣ, балки афзалии ҳунари худро ҳам бо як имтиёз нишон диҳад. Дар ҳолати рост будан албатта боз ҳам имконият бештар аст, чунки аксари паҳлавонони мо ҳам таваҷҷӯҳ мекунанд, аммо ин ҳаллуки беруна бо ин тартибе ки Азимҷон Бегиҷонов манзури мо кард дар гумон аст. Ҳаракати ҳарду ҳам барои лат додани пой як маром аст. Кадоме аз ин варзишгарон тавонанд ки ин ҳамон амали партериро ҳам хубтару ҷолибтар истифода кунад. Аммо Мақсуд ва Азимҷон мушоҳида мешавад аз сустии ҳаракатҳояшон дар партер, ки аз ин амалҳо он қадар воқиф нестанд ба таври касбӣ. Дар самбо ин ҳам бисёр суратафзоӣ бештар вобастагӣ дорад аз таҷриба, таҷрибае ки дар партер бояд ғанитар бошад, бештар аллакай баробари афтидан роҳҳои ҳамон самаранок ҷустуҷӯ карда шавад ва дар вақти муайяне ки боз ҳам сонияҳои ба шуморо инҷо анқариб 1 дақиқаро ки дар бар мегирад, агар боз ҳам натиҷабахш набошад, боз ба ана ҳамин тартибе ки довар ишора мекунад, ҳардуро ба маркази майдон даъват месозад. Сонияҳои ба шумор инҷо ҳам 4, 3, 2, 1 бо тафовути ҳамон 4, 3 айни замон бо фарқи 1 имтиёз Азимҷон дар ин дидори аввали вазни то 100 кило муваффақ аст. Бале, ҳамин тавр ҳам шуд ва Азимҷон Бегиҷонов дар рақобати аввал Мақсуд Суҳбатовро, намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро шикаст дод ва ба даври баъдӣ роҳхат гирифт. Варзишгарони дигар ҳоло муаррифӣ хоҳанд шуд. Ин Сомон Тауров мебошад ки яктаки сурх ба бар кардааст ва Мақсад Бердиев аз ноҳияи Ванҷ, паҳлавони хилъати кабуд дошта. Таҷрибаи ин варзишгар дар гӯштини миллӣ бештар аст. Дар самбо ҳам чандин маротиба то ба марҳилаҳои ниҳоӣ мусобиқот роҳ ёфтааст. 3 ҷоизаи ифтихориро дар гӯштини миллӣ самбо чандин маротиба дар мамлакат соҳиб шудааст ва андаке таваққуф дошт дар тамрин, дар иштироки мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ. Баргашташ акнун дубора ба майдони набард чӣ натиҷа медиҳад, бо ҳам хоҳем дид. Огоҳӣ буд, танбеҳ шуд. Тибқи қоида як ҳол ба Мақсад Бердиев Ҳамин тавр тақдим шуд. Аз ҳисоби фишораш, ки ҳарифаш иштибоҳ кард, огоҳӣ гирифт ва баъдан танбеҳ. Як дақиқаи мубориза пушти сар шуд. Мо аз мақсад умедҳои бештар дорем, ки инҷо партовҳои ҷолиб, ҳаракатҳои дигари гӯштини миллиро манзури мо мекунад. Дар истифодаи ҳамон ҳалуки дохила ҳам хеле таҷриба дорад, ҳалуки сари севҷӣ, ва боз ҳам ҳамон банду усулҳои гӯштини миллӣ ҳамеша дар муборизаҳояш амалӣ мешаванд. Мақсад бояд инҷо наздиктар ба ҳариф бошад. Бештари паҳлавонони мо вақте ки аз боло, аз пушти сари ҳариф, яъне аз хилъат аз пушт меқапанд, ҳаракатҳо бисёр ҳам ҷолиби таваҷҷӯҳ мешаванд. Аммо Тауров инҷо ақибнишинӣ мекунад, вазъаш он қадар хуб нест. Мақсад метавонад ин амалӣ аз боло доштанро, ки дар гӯштини самбо ҳам ба монанди гӯштини миллие, ки дар ҳолати рост будан бисёр ҳам имконпазир аст, ки инҷо сари севҷӣ кунад, ё ҳалуки дохила, ё ҳамон пушти по, пешпо, ҳалуки беруна. Чандин омилҳо инҷо мавҷуданд, ки мақсад агар аз онҳо бархурдор бошад, ба осонӣ метавонад, ки аз Сомон имтиёз ситонад, чунки Сомон он қадар таҷрибаи мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявиро баросӣ надорад. Тауров ин аст, дастаи Душанбе 2. Ба мақсад ҳам огоҳӣ доданд. Ҳарду ҳам дар ин ҷараён бояд ки дилпурона амал кунанд, ҷуръат кунанд. Ва акнун инҷо ҳам гуфтем дар мавриди боз ҳам ба инобат гирифтани фосила, ки бисёр метавонад ҳатто варзишгарро ҳам комёб гардонад, ё баръакс мақсад ин маротиба бисёр ҳам наздикӣ мекунад барои ҳамон ҳалуки дохила. Ай-яй-яй, чун гуфтем дар ин маврид ин ҳам акнун як имтиёз буд, бале, аммо ин ҳаракатҳояш он қадар ба матлаб наздикӣ надорад. 2-0 мақсад паҳлавони ноҳияи Ванҷ дар ин даври аввали рақобатҳои инфиродии вазни то 100 кило муваффақ аст. Баъди оне ки мақсад ба ин марҳила роҳ ёбад, он гаҳ бо Сайдиброз Икромов, паҳлавони ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд, дар даври дуюм рақобат хоҳад кард. Бисёр ҳам ҳаракат мекунад, аммо ин лаҳза, ин мавриде ки мебинем, аз майдон берун шуд мақсад. Мақсадро ишора кард, аммо онҷо боз ба ҳамон тартиби дурусте, ки бале, фишор аз ҷониби мақсад буд ва Сомон акнун Тауров аз майдон берун баромад. Ин танбеҳи дуюм аст, ки ду хол ба мақсад дода шуд. 3-0. Сомон Тауров роҳи баргашт надорад, чунки камтар аз 30 сонияи дигар дар ихтиёр дорад. Амалкарди мақсаднок дар ин ҷо лозим аст. Дар гилеми дигар муборизаи паҳлавонони гаронвазн вазни ҷамъи 100 кило сурат гирифта истодааст. Ҳатто Ҳолатҳое мешаванд, ки довар ҳам ба ҳамон нима назора мекунад. Мақсад дар ин дидор ғалаба ба даст овард, Сомон Тауровро шикаст дод ва ба муборизаи дуюм дар марҳилаи дуюм ҳам роҳ ёфта тавонист ва Седиброз Икромовро дар вохӯрии даври дуюм мо дар майдон муқобили Мақсад Бердиев хоҳем дид. Рақобати паҳлавонон боз дар гилеми аввал идома хоҳад ёфт. Гилеми рақам 1 вазни 100 килограмм тайёрӣ бинад. Атлозода Довуд Душанбе, Абдуллоев Шамшед. Баъди ин мубориза албатта боз мо чеҳраҳои дигарро муаррифӣ мекунем. Муҳаммадалӣ Муҳаббатов аз дастаи Душанбе 2 хилъати сурх дорад. Рашид Зиёбеков, намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, бо хилъати кабуд. Муҳаббатов албатта чандин маротибае, ки дар чемпионати мамлакат ширкат варзид, барои зинаҳои ифтихорӣ мубориза бурдан насибаш нагашт. Аммо имсол мебинем, ки дар муқобили Рашид Зиёбеков чӣ гуна амалҳоро анҷом медиҳад. Хилъаташ инҷо ҳам корношоӣ ҳам шуд. Довар бояд барои иваз карданаш иҷозат диҳад ба ин паҳлавон. Маҳмадалӣ Муҳаббатов аз дастаи Душанбе 2 ва Зиёбек Рашид огоҳӣ гирифт Муҳаббатов бинобар сабаби дер монданаш. Бисёр ҳам Рашид ҳаракати хуб мекунад. Рашид ҳам ҷуръат, боз ҳам дубора таваҷҷӯҳ мекунад. Аз пой доштан хеле имконпазир аст барояш. 2 имтиёз, 1 хол. Аммо Собир Сулаймонов инҷо 2 хол ишора кард. Бале, 2 имтиёз буд ба ростӣ. Ва ибтидо довар ҳам акнун боз ҳам дар табло мебинем, ки 2 хол ҳаст. Аввалин кӯшиши Рашид Зиёбеков самаровар хотима ёфт. Рашид дар Федератсияи Россия таи чанд сол тамрин дошт. Боз ҳам як таваққуф буд дар фаъолияти Рашид Зиёбеков дар гӯштини самбо ба ростӣ ва баргашти ин паҳлавон ҳам ба монанди Мақсад Бердиев баъд аз 2 сол ба амал омад. Андаке Рашид Зиёбеков ин маротиба аз майдон берун шуд. Муҳаббатов Маҳмадалӣ ҳоло боз ҳам ҷуръат мекунад. Ҳатто дар идомаи нирӯсанҷӣ ҳамон ба амали партерӣ ҳам як таваҷҷӯҳ кард. Ҳарчанд касбӣ набуд, ба ҳар нав таваҷҷӯҳ дошт, ба ҳар нав барои амалӣ кардани ҳамон матлабаш дар идомаи мубориза андаке кӯшиш ҳам намуд. Рашид Зиёбеков саросима нест, 1,5 дақиқа ҳам зуд сипарӣ гардид. Аз боло дошт, акнун боз ҳам камарбанди ҳарифро андаке боз фишор, яъне наздиктар ба ҳам омадани паҳлавонон дар ин ҷараён зарур аст, чунки ҳамаи мақсад ҳам дар ҳамон сурат амалӣ мегардад. Рашид Зиёбеков имкон дорад дар ин ҷараён, ки хеле хуб ҳаракат кунад ва бубинед, ки довар инҷо ҳам бояд ба саросимагӣ роҳ надиҳад. Ҳаракате ки буд инҷо Рашид чун оғозаш кард, аммо довар истодагарӣ мекунад дар ин ҷараён. 2 хол албатта ба паҳлавони хилъати сурх дошта. Рашид ҳаракатро оғоз кард. Паҳлавони хилъати сурх дошта ҳаракатро чун оғоз карду худ афтид ва баъдан партов сомон дод. Сабаби ба даст овардани 2 имтиёзаш ҳам ҳамин буд. Ҳамин ҳолат дубора манзури мо мегардад. Рашид ин маротибам боз ҳам ҷуръат кард, 4 имтиёз. Хеле сари вақтӣ буд партофташ. Маҳмадалӣ акнун ба хатогӣ роҳ дод. Рашид Зиёбеков мекӯшад ки боз пойро зер кунад, фишор диҳад. Амали партерӣ инҷо идома хоҳад ёфт. Доварон ишора доранд аз ҷониби варзишгари хилъати сурх дошта, албатта, чунки доварон дасти ростро мебардоранд. Ба таваҷҷӯҳи бинандаи закӣ ҳамеша мерасонем. Агар кабуд бошад, довар аллакай бо ҳамон ишораи китфи чап ки кабуд аст, ин амалкардро нишон медиҳад ки кори паҳлавони хилъати кабуд доштааст. Аммо ҳарду ҳам муваффақ нашуданд, ҳарду ҳам боз ба маркази майдон омаданд. 6-2. Рашид Зиёбеков дар ин ҷараён дилпурона акнун вақтро кашол медиҳад. Маҳмадалӣ Муҳаббатов дар даври аввал агар ноком шавад, акнун боз ҳам ин вобастагии бештар дорад аз худи ҳунари Зиёбеков ки чӣ гуна агар ба марҳилаҳои баъдӣ равад. 2 имтиёз, 6-2 аллакай 8, 8-2 боз ҳам ба тахтапӯш нигоҳ доштан. Инҷо ҳам 4 имтиёз аст, албатта дар сурати сипарӣ гардидани беш аз 20 сония ҷараён дорад ин амал аз ҷониби Рашид Зиёбеков. Ва бо ҳамин тартиб бубинед ки дар хотимаи дақиқаи чорум Рашид Зиёбеков бо афзалии бештар 10-2, яъне тафовут таносуб бояд ки беш аз 8 имтиёз бошад. 10-2 аллакай ин ғалабаи соф аст барои Рашид Зиёбеков. Ин паҳлавон ба марҳилаи дуюм роҳ ёфт. Шамшод Абдуллоев бояд ба майдон меомад, бо Довуд Фатҳуллозода нерӯ месанҷид. Бинобар сабаби осеб дидани Шамшод Абдуллоев, Довуд Фатҳуллозода бидуни мубориза даст боло мешавад. Мо бармегардем ба даври дуюми нерӯсанҷии паҳлавонони вазни то 100 кило. Азимҷон Бегиҷонов бо хилъати сурх аст ва Файзиддин Абдуллоев бо хилъати кабуд. Таваҷҷӯҳ мекунем албатта ба лаҳзае ки гуфтем дар идомаи мубориза ба рақобатҳое ки хеле ҳам Азимҷон Бегиҷонов дар амалӣ кардани ана ҳамон лаҳзаи партелӣ хуб ҳунарашро нишон дод, фишор овард ва ҳарифи ӯ ба осонӣ таслим гардид. Ва Абдуллоев Файозиддин аз дастаи Хатлон 1 дучори шикаст шуд баъди оне ки Азимҷон Бегиҷонов пои ҳарифро он қадар албатта фишор дод, зер кард ки зуд паҳлавони Хуталон таслим шуд. Бо ҳамин тартиб дар даври дуввум ҳам Азимҷон Бегиҷонов ғалаба ба даст овард ва ба марҳилаи дигар роҳ ёфт, ба даври сеюми нерӯсанҷӣ ва бо Мақсад Бердиев ин варзишгар рақобат хоҳад кард. Аз ҷониби дасти рости довар бо яктаки сурх Бердиев Мақсад Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, аз ҷониби даст чапи довар Икромов Сейдиброз, вилояти Суғд. Мақсад Бердиев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, аниқтараш аз ноҳияи Ванҷ аст. Седиброз Икромов аз вилояти Суғд, аз ноҳияи Ҷаббор Расулов таҳти роҳбарии Фаридун Устопиров, ки ин сониясанҷ алон дар нимаи рости майдон аст, тамрин мекунад ва акнун рақобати паҳлавонон дар даври дуюм оғоз мегардад. Ва мо қаблан гуфтем, маъзарат мехоҳем, ки Бердиев албатта баъди оне ки ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад, Бегиҷонов аллакай ғолиби ҳамин ҷуфтро интизор аст. Биёед мо пешгӯӣ накунем ва ин рақобатро таваҷҷӯҳ кунем ва баъдан хулосаи худро хоҳем баровард. Седиброз Икромов паҳлавони суғдӣ хилъати кабуд дорад. Мақсад Бердиев бо хилъати сурх аст, паҳлавони ноҳияи Ванҷ. Икромов дар даври аввал озод буд ва Бердиев Сомон Таоровро дар рақобатҳои инфиродии даври аввал шикаст дод ва аллакай дар зергурӯҳи дигар Бегиҷонов ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфт. Ғолиби ҳамин ҷуфтро интизор аст Азимҷон Бегиҷонов дар муборизаи ниманиҳоӣ. Мақсад ҳам бисёр таваҷҷӯҳ мекунад ба истифодаи ҳалоки дохила. Паҳлавони суғдӣ хеле ҷавонтар аст, огоҳӣ гирифт. Талошҳои пайдарпайи паҳлавонони вазн то 82 кило, 90, 100, ҷамъи 100 кило. Албатта дар рӯзи дуюм хеле ҳам хотири мухлисонро шод кард, яъне партофтҳои ҷолиб буд, ҳаракатҳои хеле ҳам диданӣ, муборизаи ҳамон паҳлавонони касбӣ хеле ҳам зиёд буд баростӣ. Аммо кашмокашии ҳарду паҳлавон дар ин ҷо ҳам тип мувофиқи матлаб нест. Довар ба ҳамин хотир акнун ба ҳарду огоҳӣ медиҳад, аммо огоҳии варзишгари хиллати кабудоштакӣ буд, аллакай он ба танбеҳ табдил ёфт, як хол ба Мақсад Бердиев дода шуд. Седиброз бисёр ҳаракат мекунад, аммо Мақсад ҳам боз ба ҳамон ҳолати аввала таваҷҷӯҳ мекунад. Мақсад ҳам як усули хеле дӯстдоштае дорад, ин ҳам аз боло доштан ва аз камарбанд дақиқ, ки ҳалуки дохила ва ҳалуки берунаро ҳам боз ҳам тартиби пешбоз задани ҳарифро ҳам дар баъзе ҳолатҳо бо муваффақона анҷом медиҳад. Ба амалҳои партерии росӣ ин чеҳра ягон раб надорад. Дар ҳолати мабодо ки ба тахтапӯш ҳарифро пайдо кунад, ин ҳам дар гумон аст. Дигар дар аксари рақобатҳои ин паҳлавон мо талоши ӯро барои истифодаи усулҳо ё амалҳои хуби партерӣ то кунун надидаем. Қаблан ҳам бисёр ҳам дар вазни миёна гӯштини хуб мегирифт ва дар бораи таваққуфаш ҳам дар рақобати аввал гуфтем, ки беш аз 2.5 сол бо сабабе ки майдони гӯштини миллиро ҳам тарк карда буд ва имсол акнун боз омода шуд ва боз дар чемпионати мамлакат ҳамчун муддаӣ дар вазни то 100 кило дар зергурӯҳи А ҳоло талош дорад. Танбеҳи аввал буд, танбеҳи дуюм ба амал омад. Акнун огоҳӣ буд, танбеҳ ба танбеҳ табдил ёфт, чун ин ҳолатро мушоҳида мекунем ки барои ҳарду ҳам як маром аст. Баръакс қаблан буд барои худи паҳлавони Ванҷ. Баъди иштибоҳҳои пай дар пайи Икромов аллакай боз 2 холи дигарро ҳам Мақсад ситонида тавонист. 3-1. Мақсад ба ҳамон усули сари севҷӣ хеле руҷӯъ дорад, аммо ҳало ки дохила кард, аз майдон берун баромаданд ҳарду. Боз ҳам огоҳӣ ба Мақсад дода мешавад. Бале, огоҳӣ буд, аллакай танбеҳ, танбеҳи аввал буд, танбеҳи дуюм шуд, боз ҳам баробарӣ ба миён омад. 3-3. Муборизаи паҳлавони суғдӣ бисёр ҳам табиӣ дил аст, аммо Мақсад дар ниҳоят кори худро анҷом дод. 1 имтиёз дар сонияи дар дақиқаи охирин Мақсад ҳам хеле талошаш, ҳаракаташ ҳам беҳтар шуд ба амали партерӣ. То ин муддат мо аз Мақсад он ҳаракатҳое ки самаровар бошанд надидаем. Довар ҳам ишора дорад дар ин радиф, ки боз аз рост қуввасанҷии паҳлавонон сурат мегирад. Як ҳамин тавр акун вақт 1 сония ҳам нақш надорад. Ҳамин тариқ паҳлавони ноҳияи Ванҷ Мақсад Бердиев ғалаба ба даст овард ва ба даври баъдӣ роҳ ёфт. Ба даври сеюм, ки дар ин дидор Азимҷон Бегиҷонов ӯро интизор аст. Ҷамшед Наимов аз дастаи Хатлон 1, аниқтар аз ноҳияи Ёвон аст, бо як таки кабуд. Паҳлавони бадахшонӣ хилъати сурх дорад, Рашид Зиёбеков. Рашид ба ин дидор ҳам дилпурона омадааст. Ой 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 ой, 4 имтиёз. Хеле ҳам олӣ, хеле ҳам олӣ. Бисёр як партофти касбӣ буд. 4 холро Рашид Зиёбеков дар дақиқаи аввали мубориза ба даст овард. Қаблан ҳам бисёр маҳорати олӣ дошт. Дар бораи як таваққуфе ки давоми 2 сол ин паҳлавон ҳам майдондорӣ накард, дар Федератсияи Россия қарор дошт ва дар мусобиқоти сатҳи байналмилалии ҳудуди худи Федератсияи Россия ҳам чандин маротиба ҷоизадор шудааст. Ва дар шаҳри Душанбе имрӯз мебинем ки ҳунараш ҳам дар даври дуюм хеле таъби дили мухлисон аст. Рашид Зиёбеков боз ҳам ба ҳамон ҳалло ки берун чун таваҷҷӯҳ мекунад, чунки вазнаш тавассути вазнаш ва тавассути ҳамон истифодаи хоси ҳамин усули сари кетф ғалабаҳои бештар дорад. Дар миёни ҷавонон, дар ҳайати мунтахаби ҷавонони кишвар ҳам таи чанд сол майдондорӣ карда буд ва ҳоло дар чемпионати мамлакат имконияти идомаи муборизаро барои марҳилаҳои баъдӣ аз даст надодааст ва Ҷамшед Наимов бошад дар мусобиқаҳои ҳамон наврӯзӣ, агар гӯем, бисёр шӯҳрати хоса дорад. Ҳатто дар ноҳияи Дӯстӣ дар мавсими имсола ҳам бо Хуршед Маҷидов дастболо шуд. Бисёр ҳам як партофти ғайричашмдоштро ҳам анҷом дод. Яъне ин ду нафар афроди тасодуфӣ нестанд дар майдони имрӯзаи чемпионати ҷумҳурӣ. Рашид Зиёбеков боз ҳам андаке пассивӣ ақибнишинӣ кард, огоҳӣ гирифт. Ҷамшед агар ҷуръат кунаду аз боло боз ҳам хилъатро сари вақт дорад, ин корро метавонад ки анҷом диҳад. Ҳоло акнун сари Ёсини Рашидро бисёр ҳам кӯтоҳҳакак доштааст. Боз ҳам ин маротиба ғайраташ дучанд шуд. Чапу рост ду паҳлӯ гӯштини хуб мегирад. Акнун Рашид Зиёдбеков бисёр дилпурона инҷо қадам мениҳад, чунки дар дақиқаи аввал ҳам бахташ омад кард. Бисёр як ҳаракати ҷолибу диданиро манзури бинандагон гардонид. 4-0 алон. Акнун дақиқаи чаҳорум ҳам сипарӣ мешавад. Интизор мешавад боз ҳам Рашид Зиёбеков дар ин ҷараён ки вақт пушти сар гардад. Аммо Ҷамшед Наимовро дигар роҳ интизор аст, яъне ҳаракати худро комилан бояд дигар кунад, роҳи баргашт надорад. Ҷамшед метавонад. Ҷамшед гоҳ-гоҳ ҳам амалҳои ғайриоддӣ бо муваффақона дорад. Огоҳӣ гирифта буд, танбеҳ гирифт ва як хол ба Зиёбеков доданд. 5-0 шуд. Дақиқаи чорум ҳам ба анҷом мерасад. 5 дақиқа паҳлавонон дар ихтиёр доранд. Рашид Зиёбеков дар ин ҷараён андаке боз ҳам ҳунари худро дигаргуна нишон дод. Камарбандро бояд дуруст кунад. Ин як воситаи кашол додани вақт аст, ки ба камарбанд худ Рашид аҳамият намедиҳад. Ҷамшед он қадар хастаҳол нест, аммо барои матлаби ниҳоияш он қадар кӯшиш надорад. Бисёр ҳам амалҳои ғайричашмдошт дорад Ҷамшед. Чӣ гуна мо дидем, ки Хуршед Маҷидов дар ноҳияи Дӯстӣ фишораш овард ва бештару зиёдтар аллакай афзалии Хуршед буд, аммо дар ниҳоят муваффақият насиби Ҷамшед шуд. Ана ин фурсатҳоро ҳам интизор шудан мумкин аст. Огоҳие ки буд аллакай боз ҳам имтиёз ба ҳариф дода шуд. Баъди амал назаре ки ишора кард ба паҳлавон, албатта ин огоҳии аввал буд, ҳатто дар табло ҳам ягон дигаргунӣ нест. Ой ой ой, ҳаракати дигаре боз ҳам Ҷамшед дар дақиқаи охирин боз ба назар расид. Чиро интизор аст Ҷамшед, ки бо ҳамон ҳаракатҳои гӯштини миллион қадар эътибор намедиҳад? Акнун ин маротиба ҳам аз сари Ёсин боз чун дошт, акнун инро ҳам озод кард. Дасти чапи ҳарифро андаке фаъолтар шуд. Ҳаракатҳои ҳарду паҳлавон боз ҳам ҷолибтар мегарданд. 4 имтиёз. Агар довар инро ҳам ишора кунам, ва фикр мекунам ин ҳам дақиқ ба 4 хол баробар ҳаст. Бале, аллакай боз ҳам мо мушоҳида мекунем, ки дар табло ана ҳамин натиҷа аён шуд. Ва қаблан гуфтем, ки Рашид Зиёбеков як огоҳӣ дошт, танбеҳ гирифт, як хол ба Ҷамшед доданд, аммо дертар онро дар табло нишон доданд. Ба ин 4 имтиёзи гирифтааш аллакай 5 имтиёз шуд. Ва Рашид Зиёбеков 4 хол бо ҳамон партофти дақиқаи аввал буд ва аз танбеҳи Ҷамшед ҳам бо тавассути ҳамин огоҳиҳо Рашид ҳам соҳиби 1 имтиёз гардид. 5-5. Агар вақт хотима ёбад, аз ҳисоби сифати имтиёзҳо аллакай паҳлавони ноҳияи Ёвон ғалаба ба даст хоҳад овард. Рашид дигар роҳи баргашт надорад. Инҷо мубориза барад, аллакай ҳар ду ҳам талош мекунанд. Ягон иштибоҳ нест инҷо, фишоре ки баръакс буд. Фикр мекунам инҷо ҳам озодона мубориза буд. Баҳси доварон инҷо ба миён омад. Барқасдона аз майдон берун нашуданд ҳар ду баростӣ. Ҳар ду ҳам дар такопӯ, дар талошу мубориза буданд. Доварон бояд инро ҳам хуб донанд. Шаш сонияи дигар. Довари марказ аз вилояти Суғд аст. Доваре ки таваҷҷӯҳ кард ба ин нуқта, ба ин самте ки аллакаи Ҷамшед бояд ки маркази майдонро ихтиёр мекард, аммо мубориза бурд инҷо дар амал, дар ҳаракати ҳар ду паҳлавонон ҳамон пассивӣ ё қасдан берун шудан набуд. Хуршед Убайдуллоев роҳбари килими якум ва ҳамчунин Музаффар Ҳукуматов сардовари мусобиқот ва ду довари ин рақобат, яке дар маркази майдон ва дигаре дар кунҷи майдон. Чӣ хулосагирӣ карданд акнун ҳар ду машварати доварон дар ин ҷараён? Бале, рақобат идома дорад, ягон иштибоҳ набуд. Ҷамшед имкон дорад 2 ё 3 сонияи дигар рақобатро ана ҳамин тартиб анҷом диҳад. Бисёр ҳам боиси нигаронӣ. Рашид Зиёбеков чӣ гунае ки рақобати ана ҳамон бо муваффақонаро дар ин ҷараён Рашид Зиёбеков бибинед ки ба нокомӣ оварда. Ана ҳамин имтиёз 4 хол буд. Баъди ин пешпо, усулист пешпоро ҳам сари вақт Ҷамшед Абдулло, Ҷамшед Наимов истифода кард ва дастболо шуд, ба марҳилаи баъдӣ роҳхат гирифт. Акнун мубориза боз ҳамин ҷо идома хоҳад ёфт. Довуд Фатҳуллозода акнун чун Шамшод Абдуллоев ба майдон набаромад, дар як давр ҳам бидуни талош дастболо шуд. Имомқулов Абдураҳим ҳарифи даври дуюми рақобати ин паҳлавон аст, Фатҳуллозода Довуд, ки хилъати сурх дорад. Имомқулов аз дастаи Душанбе 2 аст. Чеҳраҳое ки бори аввал ба майдон меоянд албатта аён аст. Имомқулов аз зумраи онҳост. Фатҳуллозода Довуд боз имкон дорад ки дар ин ҷараён 4 холро ба даст оварад. Боз метавонад ки агар ҳарифро ҳам ба тахтапӯш нигоҳ дорад, аммо идомаи мубориза аз маркази майдон хоҳад шуд, чун довар Сулаймон Собирҷон инро тасдиқ мекунад. Довуд хуб ҳунарнамоӣ кард. Боз ҳам Довуд камарбандро боз ҳамон тартибе ки гуфтем бисёр хос ба паҳлавонони гӯштини миллӣ аст. Довуд фикр мекунам ки дилпур шуд аз натиҷаи бо муваффақонаи ин рақобати дуюм, яъне даври дуюм. Акнун рақобати аввали Довуд аст. Дар даври дуюм ҳоло паҳлавони хилъати сурх дошта бо афзалии беш ҳатто аз ҳамлаҳо ҳам бармеояд ки шояд боз ин варзишгар ҳам як партофти дигар анҷом диҳад ва корро дар ҳамон дақиқаи дуюм ба нафъи хеш анҷом диҳад. Ой-ой-ой, ана ҳамин тартибе ки хеле ҳам олӣ. Ду партофти 4 имтиёза, инҷо ҳам 8-0 шуд ва ғалабаро паҳлавони хилъати сурх дошта пеш аз муҳлат Фатҳуллозода Довуд ба даст овард. ва ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфт. Довуд бо Наимов Ҷамшед, намояндаи ноҳияи Ёвон, нерӯ месанҷад дар даври сеюм. Вохӯри ниманиҳоии паҳлавонони вазни то 100 кило. Азимҷон Бегиҷонов бо хилъати сурх, намояндаи Душанбе 2, ва Мақсад Бердиев аз ноҳияи Ванҷ, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, яктаки кабуд дорад. Бегиҷонов Мақсуд Суҳбатовро дар дидори аввал шикаст дод. Баъдан ҳам Фаёзиддин Абдуллоевро, паҳлавони Хатлонро ҳам фишори пой таслим кард бо ҳамин тартиб. Ва ин рақобати сеюми Азимҷон Бегиҷонов аст. Ва ҳамчунин Мақсад Бердиев ҳам дар дидори аввал Сомон Таъуровро мағлуб кард, баъдан Икромовро шикаст дод ва ин вохӯрии сеюми Мақсад дар чемпионати имсолаи самбои кишвар аст. Ҳар ду паҳлавон ҳам ҳунарнамоии хуб доранд. Ҳар ду ҳам дар як ҳолатам. Бибинед ки дасти боз ҳам камарбанду боз ҳам дақиқ. Қомати баланди Азимҷон андаке имконпазир аст барои фишори бештар овардан дар муқобили Мақсад. Мақсад огоҳонида шуд. Ин дафъа ҳам боз дубора талоши Мақсадро мо мушоҳида мекунем. Азимҷон дар ҳолати хуб аст, аммо кӯшиш намекунад. Ҳарос дорад ки андаке наздиктар бошад ё ба ҳамон ҳалуки дохила ҳам бубинед ки андаке пушти по задан ин лаҳзаҳоеро ки ҳарифро фориғ мекунад, аммо худ зери фишор қарор мегирад. Ду холро инҷо Азимҷон Бегиҷонов аз даст дод. Чаро интизор мешавед, а? Вақте ки ана ҳамин амал кард аз ҳолати рост будан муносиб ба ҳамон чандин истифодаи усулҳои гӯштини миллӣ ва самбо аст дар ҳолати рост будан. Ана ҳамин тарзе ки агар сарфи назараш мекунӣ, аллакай ҳариф инро ҳам мунтазир мешавад. Мақсад бисёр моҳир аст. Паҳлавони соҳиб таҷрибаи Ванҷ беш аз 10 сол аст ки майдондорӣ мекунад. Дар мусобиқаҳои гӯштини миллӣ ана ҳамон тартиби сабқаташ ва боз ҳам кашол додани вақту баъд дар ниҳоят як партофти олиро манзури мухлисон мекунад дар аксари майдонҳои гӯштини миллӣ. Имрӯз ҳам дар чемпионати мамлакат ана ҳамон тактикаро пеша кард ва имкон дод ки Азимҷон Бегиҷонов руҷӯъ кунад, фишораш оварад ва баъдан дар ҳолати зарурӣ акнун аз ҳамон фурсати деринтизораш хуб истифода кунад. Чунин ҳам шуд. Дубора ҳам дар ҳамин амал мо иштибоҳ мебинем. Иштибоҳи Азимҷон Бегиҷоновро. Агар ҳамин ҳолате ки андаке худкушиш карду ба китф афтид, албатта ин ҷо боз ҳам як назари дигар аст ки мақсад ҳамон тартиби нерӯсанҷиро барои идомаи амалҳои бомуваффақонаи партерӣ агар истифода мекард беҳтар мешуд. Танбеҳ гирифт Мақсад, як хол ба Бегиҷонов Азимҷон дода шуд. 1-2. Боз ҳамон ҳолати пешина аз сари Ёсин медорад, аз пушти гардани ҳариф ва бо пои росташ боз ҳамин Акнун тартиби нерӯсанҷӣ ҳам дубора ҳаракат инҷо ҳам хеле аз ҷониби Азимҷон Бегиҷонов буд, фикр мекунам инҷо ҳам ягон имтиёз нест. Он қадар усулҳои бештар намедонанд ҳар ду, ба ростӣ ҳамаи дошт ҳаракатҳояшон як маром аст. Ин ҳамон ҳолати дуборае ки боз ҳам Бегиҷонов ба амал овард, барои худаш албатта ба зарари ҳунараш хоҳад буд. Азимҷон Бегиҷонов ва ҳоло ҳам амали партерӣ нест инҷо, довар ишорае ҳам накард барои анҷоми ин фурсат ки хеле имкони хуб дошт Мақсад Бердиев. Аммо тартиби истифодаи ин амал комилан дигар аст. Як ҳол ҳаст, Бегиҷонов инро ҳам ба даст овард. Мақсад эътироз дорад ки дар ин ҷараён ҳаракат аз байн буд бародари азиз Мақсад Бердиев. Дуруст аст, мубориза идома меёбад. Акнун роҳи дигар надорад Мақсад, инҷо бояд ҳаракатро дучанд кунад. Як дақиқаи дигар мондааст, чунки аз ҳисоби сифат акнун боз ҳам дубора бубинед ки Азимҷон Бегиҷонов ба хатогӣ роҳ дод ва Мақсад боз ҳам дар ин ҷараён соҳиби имтиёз шуд. 2-3. Ҳолон ки ба 2 имтиёз ҳам баробар буд фикр мекунам. Довар як имтиёз дод. 2-3, сонияҳои ба шумор то ба хотима. Албатта дақиқаи охирин аст. Бегиҷонов боз ҳамон ҳолати пешина, ҳамон ҳаракатҳои қаблие ки мо мушоҳида кардем, боз ҳам аз боло, аз дасти рост инҷо партофт наметавонад хуб анҷом ёбад. Ин ҳаракат ҳам нест барои ҳолати ба тахтапӯш. Боз ҳам ба маркази майдон акнун таваҷҷӯҳ мекунем. Гуфтугӯи варзишгарон ин ҳам одоби варзишӣ нест, дар самбо ҳамчунин аст. Инҷо баёни фикр, инҷо гуфтугӯ, инҷо ҳам эътироз ба довар, инҷо ягон нақш надорад. Дар ин сурати гуфтугӯ боз ҳатто муҷозоти дигар ҳам паҳлавонро интизор аст. Беҳтар аз гӯштин гиранд. 18 сония акнун огоҳӣ. 2-3. Мақсад кӯшиш дорад ки ҳимоя кунад ҳамин худро ва ҳамин лаҳзаҳоро ва 11 сонияи дигарро пушти сар кунад. Он гаҳ дар вохӯрии ниманиҳоӣ комёб мегардад ва ба даври финалӣ мебарояд. 2-3. Вақт ҳам анҷом ёфт. Азимҷон Бегиҷонов дар идомаи мубориза 2 маротиба ки ба иштибоҳ роҳ дод, аз ин ҳолат ҳам Мақсад хуб истифода кард ва даст боло шуд. Ба марҳилаи ниҳоӣ баромад Мақсад, паҳлавони ноҳияи Ванҷ. Ана ҳамин партофт хеле мақсаднок буд. Ҳаракатҳои дигари варзишгароне ки мо дубора аз ҳолати такрор манзури шумо кардем. Рақобати дуюми нимниҳоӣ ҳоло миёни паҳлавонони дигар сурат мегирад. Ҷамшед Наимов бо хилъати сурх намояндаи дастаи Хатлон 1 аз ноҳияи Ёвон аст. Фатҳуллозода Довуд ин варзишгари дастаи Душанбе 2, довари вилояти Суғд, ҳоло ба хилъат остини паҳлавонон ҳам эътибор медиҳад ки бояд тибқи қоида Албатта боз ҳам ҷараён гирад рақобат. Бале, бисёр ҳам мубориза ҷолиб хоҳад шуд, чунки ҳар ду варзишгар ҳам дар чемпионати мамлакат дар риштаи самбо имрӯз хеле хуб ҳунарнамоӣ карданд ва истеъдоди ҳар ду ҳам шоистаи таҳсини мухлисон буд. Довуд Фатҳуллоев бо Шамшод Абдуллоев бояд рақобат мекард. Шамшод ки андаке осеб дид, ба майдон набаромад ва баъдан ҳам Довуд Фатҳуллоев дар рақобати дуюм Имомқуловро бо осонӣ шикаст дод ва бисёр ҳам имконпазир буд барояш осон ва бидуни сарфи қувваи бештару зиёдтар ки ба марҳилаи нимониҳои роҳ ёбад. Ҷамшед огоҳӣ гирифт. Дубора ҳам паҳлавонон боз руҷӯъ мекунанд ки якдигарро фишор оваранд, аз майдон берун кунанд. Фатҳуллозода ҳоло Довуд дар ин ҷараён албатта пои рости ҳарифро хост ки наздиктар, яъне дорад, аммо ин амалаш барои хотимаи он чизе ки ӯ мехоҳад кофӣ нест. Ҷамшед танбеҳ гирифт. Довуд соҳиби як имтиёз гардид аз ҳисоби хатогии ҳарифаш. Боз ҳам Ҷамшед зуд аз майдон берун мебарояд. Худ намефаҳмад ё ҳариф фишорро ки овард, албатта барқасдона не, бояд талош кунад ки аз майдон дур набошад аз ҳамон хати муайян шуда, чунки аллакай огоҳӣ гирифту боз ҳам танбеҳ дорад, боз ҳам берун мешавад. Ин маротиба довар албатта шифоҳӣ ишора мекунад ва боз ҳам дар сурати такрор ёфтан аллакай танбеҳи дуюм Ҷамшедро таҳдид мекунад. Довуд қоматаш баланд, ҷасорати хуб дорад, ҷавони боистеъдод аст, нисбат ба Ҷамшед албатта андаке ҷавонтар аст. Аммо дар майдони имрӯза дар чемпионати имсолаи самбои мамлакат фикр мекунам ин чеҳра чеҳраи нав аст ки ба ин марҳила роҳ ёфтааст. Ҷамшед дурӣ меҷӯяд аз хати муайяншуда, аммо Довуд дар ин ҷараён ҳалоки берунаш ҳам хуб истифода нашуд. Ҳолатҳое ки мусоиданд барои амали паҳлавони хилати кабуд дошта ҳоло ҳам ба миён наомадааст. Барои ин ҳамон роҳро ба вуҷуд овардан дар кор, ана ҳамон фазоро, ё суратафзоӣ, ё ҳаракати бештар, ё гум кардани мувозинати ҳариф дар идомаи рақобат. Ин аз истодагарӣ кардан ба вуҷуд намеояд. Барои ин тезонидани рақобат лозим аст ва баъди ин албатта варзишгар ҳам боз ҳолати дудилагӣ, ҳолати дифоъ, ҳолати боз ҳам ба ҳамоӣ ба вуҷуд меояд ва нафаре боз бубинед ки як ҳаракати хеле ҳам беҳтари Довуд. Дар он сурат варзишгар муваффақ мегардад. Барои хотима додани ин амалҳо, ин албатта ин ҳам кори саҳлу оддӣ нест. Барои анҷоми ин амалҳо ҳар қадар инҷо ҳам тамрини бештар лозим аст, чун тамрин бештар шуд таҷриба ғанӣ мегардад ва дар чунин майдонҳо аллакай кор осон мешавад. Машқҳои Ҷамшед камтарам баросӣ нисбат ба Фатҳулло. Ҳам ҷавон аст, ҳам суратафзоӣ, ҳам бисёр ҳам таваҷҷӯҳ дорад барои боз ҳам фишор додани ҳариф. Боз ҳам як имконияти дигар, ду имтиёз ба Довуд Фатҳуллозода дода шуд дар дақиқаи охирин. Ҷамшед чӣ гуна ба саросимагӣ роҳ дод? Гуфтем ки маҳз ана ҳамон тамринҳои кам роҳи нафаси Ҷамшедро мегирад. Довуд Фатҳуллозода бошад дар ин ҷараён аллакай хеле ҳам бо як ҳунар ва як истеъдоди ҳамун ҷавониаш дубора фишор овард, матлабашро амалӣ карда тавонист, ду хол дорад. Дақиқаи охирин, акнун ин вохӯрии ниманиҳоист. Ғолиби ин ҷуфт бо Мақсад Бердиев дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 100 кило нерӯ месанҷад. Ҷамшед кӯшиш мекунад ки хатогиашро ҷуброн кунад, аммо ин имтиёз нест, чун довар ишора кард. Баъди ин ҳаракате ки мо мушоҳида мекунем, сонияҳои ба шумор 11 сония. Фатҳуллозода Довуд кӯшиш мекунад боз ҳам дубора бо ҳамон як таваҷҷӯҳи хоса ба табло нигоҳ мекунад ва дар ниҳоят ҳам ҳамин тавр шуд. Вақт анҷом ёфт ва дар ниҳоят ҳам паҳлавони қоматбаланди ҷавони хилъати кабудошта Довуд Фатҳуллозода дастболо мегардад ва ба марҳилаи ниҳоии вазни то 100 кило роҳхат мегирад. Ин паҳлавон бо Мақсад Бердиев барои медали тиллои чемпионати мамлакат мубориза хоҳанд бурд. Барои таваҷҷӯҳатон ташаккур мегӯем, ки қисми аввали гузориши моро